Навори тару тоза аз мошинбозори шаҳри Душанбе аст. Ассалому алайкум, бародарҷоно, подписчикои Автолайф. Ҳама каса дар як ҷой ба роҳатӣ бишинен, лайкҳоро бизанен, кофеҳоро бимонен, ба ҳазур кофе зада навора то охира тамошо кунем. Беҳтарин мошино ҳастай ва дар магазини Автолайф беҳтарин чехолу, полику, палатка омадаги, аксессуар барои тамоми намуди мошинҳо, мониторо, доставка барои подписчикора бепулай ва нархҳо барои подписчикора ҳамеша нархҳои акция ҳастай. Бародарҷоно, Ватсап да менависонед, каталога равон мекунем, бибинед чехолора зинда, баъд доставкаш мекунем, мерава. Марҳамат, бародарҷоно, Toyota RAV4 нав, солаш 2022. Тамошо кунед мошинча, рӯзам аҷо шах шуба навор мегирем. Тамош гарини бад, зури бадай, гибридай, бу экономичный. Хуб, эксклюзив шай, фулл комплектация. Хуб, растаможка дора, утилизация 11 дора, шидагай, тонировкашам ҳастай. Ҳамаш қоидавиай, бародарҷон, нархаш 410 ҳазор сомониай. Ана, касоеда ки маъқул мешавад, номеро акара мемонам, занг мезанед, маълумоти бештар бо барои шуморо мета. Салон шак мегирем, салоншам як тамошо кунед. Так, салонш. Хуб, кожа алькантара, кондиционер бинед, кор кеста, яхча. Хуб, режим комфорт, спорт, нормал дора. Хуб, охлаждение JBL, скамейкои спортивный. Салоншиқаи зури бада. Хуб, 10 000 амаги пробег дошта, 10 700 километр ама гашта гирда. Салоншам ғайри хушрӯ. Як хафоме. Хуб, номеро якара мемонам, метавонед занг бизанед, бародарҷоно, бо маълумоти бештара барои шумо рамета. 757 88 88 88 номерои соҳиби мошина. Хуб, парктроникҳои пеш, қафо, ана, фароши леда, лупа, чор диска, балон нав, яъне баъд фасонайда. Просто тай нависта, кам тарак чӣ метавад, ториктар мумкин як камера. Агар яке хушрӯи бада мошинча. Салом. Марҳамат, ина, бародарҷоно, Кемри 6, солаш 2019 будааст, табиъи ватор дувними Европа. Марҳамат, ина тамошо кунед, касоеда ки маъқул мешавад, номеро акара мемонем, занг мезанем, бо маълумоти бештара барои шуморо метаҳам. Хуб, ина парктроникҳои пеш. Хуб, тонировка, ҳуҷҷат ҳамаш аст, дастоникелни. Хуб, кожаный салон, 118 ҳазор пробег доштааст, старт-стоп. Хуб, автомат, монитори сиденье, колиф, ина полик ҳамаш қоидавӣ. Хуб, кондиционерам яхча. Не, салонша, бародарҷоно, мультирули ду тарафа. Нарх 270 ҳазор гуфтесай, муомилаи нарх дора. Бо номера кара мемонем, метавонед занг бизанед, иншоалло ки бо муомила мешавад барои шуморо, бародарҷоно. Негаи тарафам бинеш. Бо хуб, номера кара мемонем, метавонед занг бизанед, иншоалло ки бо маълумоти бештара барои шумо метаҳам. Ин тарафа лифт. 270 000. Хуб, 901 55 04 02. Марҳамат, бародарҷоно, ин як тайга Кия К5 овардагиани, бародарон, навовардагиан, соли 2016 ҳай. Объёми мотораш ду, фулл комплектация. Так, ҳозир ҳама ҷо шахс шуда навор мегирем, тамошо кунем касоеда ки маъқул меша. Номери акара мемонем, ина галогенои таша бинед. Чӣ хел хушрӯ будааст. Объём дай. Хоб. Мошинча вагон. Чор баллона дискои шабин чӣ хел дискои хушрӯ будааст. Хоб, бесключевой салон сиё 282 000 пробег шай бародарҷоно. Так. Хоб, старт-стоп, сида дико лифт, обогрев. Хоб, ҳама навота дора, панорама. Як салон шай болига бинем. Салон шай хел тозаи хушрӯ буда, ҷавин кочам ҳаста. Ҳамин кодаш барои фоату мақсад проверка кунед. Да бисёр бародаро ки мақсад ака ин кодоша бо хоб ина камераи родноишай. Так, парктроники қафо ҳама қоидаи кор мекунад, як люстра будааст, наи аюш. Нархш 149 000 сомонӣ бародарҷоно. Харидори конкрет набоша, иншоалло ки бо муомилаи нағз мешава. Номерои акара мемонам, занг мезанем, хай бо маълумоти бештара барои шуморо мета. Мошинча ягон камбудӣ, ягон кор надора. Так, номерои ака хоб 92 960 90 90. Занг мезанем, маълумоти бештара бо барои шуморо метам. Салом алейкум, чӣ ака сози кору хуб? Май шикар нестак. Май. Марамат бародарҷоно, ина Camry 2 XL аз соли 2010 шаш моҳагӣ будааст, бо қариб 11 бигем. Объём 7 май. Хоб, хайр насиб чахтон дестен, ҳуҷҷатҳош солона будааст. Ана нархш 120 000 сомонӣ, чор диска балонав, бесключевой дора, люк, кондиционер. Так, ҳозир як хушрӯ ҳама шаба навор мегирем, тамошо кунем. Яки мошинча гарени ба тозай, срочно фурӯшӣ. Хоб, бесключевой дора, салонош сери, монитори родноӣ. Хоб, ина мебели будааст. Вай ошина чхолу аликантар хушрӯ задагӣ. Хоб, люкам дора, кондиционерш яхча. Хоб, ду гулиштера будааст, ина насадкош мондагӣ. Мошинча тозак. 120 000 муомилаи нағзам дора. Номеро акара мемонем, занг мезанем, иншоалло ки маълумоти бештара бо барои шуморо метаҳам. Хай бо ин ахтони денш. Кожни салоне. Хоб, старт-стоп будааст, мебел. Хоб, Америка. Ҷози винкодаш боча, бо мемонам винкодчани. Хоб, 909 38 4 та 2. Ина бародарҷоно, мақсад винкодаш агар касоеда ки бихоҳам проверкаш кунам, метавонем проверкаш кунем. Хоб, номеро ака ҳастай, занг бизанед, иншоалло ки бо маълумоти бештара барои шуморо метаҳам. Хай бо худтон дена мошинчара. Марамат ин як таки яка 5 бародарҷоно, ям срочно фурӯшӣ аз соли 2011. Хоб, нархш 110 000, объём мотор 2. Хоб, панорама, ина бесключевой. Хоб, салон сиёҳ, кондиционер ях, монитори Android задагӣ будааст. Хоб, ина салон шоҳидем. Бозор ягон нарх кард? Тонировка ҳам дорад ин қафош? Хоб, ҳуҷҷат, тонировка ҳамаш яксола будааст бародарҷоно. Дидем? Хоб, ина спойлери қафо задагӣ, парктроники қафо ҳамаш қоидавӣ кор мекунад. Наружни мошин ягон кор надорад. Ина. Чандиш кафти бозор? Нарх кеса рафтеса. Салонам тоза, чехол, полик ҳамаша дорад. Чӣ вагон ягон чопанҳо гаштаги. Хоб, стоп, ина монитор Android, салон тоза, хушрӯ. 110 000. Харидори конкрет набошад, иншолло, бо муомилаи нағз мешавад. Амои номрот чанда? Аму 202 33 77 66 номерош. Як мошина, бародар, номерошам подарка.